Ассалому алайкум. Ассалом. Ай, якум бор аруса хонада мебинам. 37 дашидам, нав дидам, нав одама дар хона. Як кас манам салом медодайда. Аруси ба паи қадаме будай ки ҳамин омада баровар говмон ғалтид, мурдак. Аки дига ман якиҷо шир мехӯрам саҳрио. Чӣ мекобӣ? И ҳамаш худат будӣ? Маямо. Не, чи вай ҷурам гуфт ки дилша биё гуфт, авай кофтестам ки дар киҷо боша дили ту. Дили ман? Дили ман ана миҷада. И хиёли ман ту дил надорӣ, турам дил доштӣ да? Дига созӣ тинҷӣ? Хола меосозай? Э бача, ту фақат амхалӣ карда метонӣ. Не. Бо чӣ хали карда метонӣ? Бо ини хелишам метонам. Э, дадаҷон, раҳмат барои омадагитон. Бачаем, охир ман тия очатам омадаги вохӯрида. Ёд кардам очам. Ёд кардам очам. Ёд кардӣ, очата ёд кардӣ. Ман медонам, зантам ёд кардӣ охир. Гӯш кун, бачаем. Ҳамон билета мо худамон мегирифтем, ту ай куҷо билет гирифтӣ? Аз он кас қарз нагирифтӣ? Не, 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 дадаҷон, ба телефон билет гирифтем. Чӣ ба телефон? Ба WhatsApp авиакассаи Шаҳноза занг задем, навистем. Сари вақт билета гирифтем, хесем омадем. Билетҳои арзон ай, боваринок ай. Авиакассаи Шаҳноза? Шаҳноза. Э, дӯстони азиз, авиакассаи Шаҳноза ба муроҷиат кунеду фарзандоба парешон набошед. Ҳамашон Худо агар хоҳад сиҳат саломат расида меоянд. Бале. Э, вая бин, очата бин омада иста. Мошине дарша маҳкам кун. Боғбон дар такушо ман сайри боғат омадам. Боғбон дар такушо ман сайри боғат омадам. Э ман ба меват кор надорам, гул тамошо омадам. Ман ба меват кор надорам, э гул тамошо омадам. Аки боғбон! Ҳа, э э э биё, кани биё. Ассалому алайкум. Э э ассалому алайкум. Сози аки боғбон? Наз раҳмат, шумо наз. Ҳозир як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа ака. Миём пешит миём ака. Ассалому биёям, биёям, назе шумо сози тинҷи. Раҳмат, шумо наз. Ассалому алайкум, шумо хуб. Корама хуб. Мана ободӣ тинҷи, гул гулзор, мана ҳама зебогӣ, марҳамат. Офарин, офарин, аҳсан офарин. Дасти шумо гулай аки боғбон. Саломат бошед, шумо булбул. Аки боғбон. А, лабай. Пага туй дорум, хона туй биё, туйхӯрӣ биё. Э, муборак шава. Муборак шава. Киро мегирӣ? Маълимара. А, маълимара мегирӣ? Ихе ки боша, охирон рӯзи хушбахтӣ ака. Муборак шава. Охирон рӯзи хушбахтӣ. Э, чӣ хеле охирон рӯзи хушбахтӣ? Мегӯм ки ман тира пага туй дорум, туй биё. Пага ки ҳавае ки гирифтӣ, ай хушбахтира мемонӣ. Мардак. О, лабай. Хойдам ки зан гирифтаӣ. Чӣ гирифтаам? Зан гирифтаӣ. Э, забони хуш дорӣ да, занаҷон, ба ҳамин гапҳо одама хирсанд мекунӣ да. Як тифала соз карда наметавона, ба мара зангир шудай бо. Э, э, занак, та мара зан бите. И тифал че ма духовка та соз мекунам э. Ай, раҳмати калон мардакҷон, дар ҳамин хонаам як духовкаи соз дорум. Ҳам ина зад, ина зад, мишам шикасте. Чашмам кади охи. Уф, дар тақ тақа. Кубхи. Бе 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 ман хидм мехӯрам. Э, бе ма бура? Бе ман хидм мерам охи, бе. Ту занаки хона чӣ мекунӣ охи? Ман да бигир атёркара уҷа тамом. Ё бисмиллоҳ. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Бе, бе. Нади акаҷон. Раҳмат. Шумо акаҷон ягон пули отопление, пули газ, пули свет, пули оби гармен, пули чӣ омадед акаҷон? Акаҷон, ташвиш накашед, ман одамзиқкунак нестам. Ман дар пошта кор мекунам. Ҳамин конверта бо номи Мирзоев Муҳаммадҷон рӯй кардагиам. Э, рост мегӯй, бачамай, ҳо, Москва да ака. Я чой мехӯрдем охи. Раҳмат барам акаҷон, бо як омад конверти дига буд додам. Э шумо дар ҳақиқат одам хурсандкунак будаед акаҷон. Майлаш, раҳмат, раҳмат. Хуш омадед акаҷон. Раҳмат, раҳмат. Эй бачаи ма дар ҳақиқат конверт рӯй када. Эй. Мардан? Лабай. О мегун чӣ вай қати хурсандӣ дорӣ? Занак. Бачаи бананг. Бачаи баномус. Бачаи ранги дадаш рафтагӣ да охи. Эй. Бачамон ай Москва ба дасти почтальон конверт рӯй када. Пага мерем Тифала партовс. Пага мерем корвона харид мекунем. Корвона пул рӯй када. Ира бачамон рӯй када. Ҳо, бисмиллоҳ гуфта ҳуйка. Э вое, о мардак ин суратае ку пул нест ку? Э хай ҳичи намекуна, пул рӯй накард, карати дига пул рӯй мекуна. Хай зато сурат ча рӯй када бача мардакаби. Мегу мардак, мебарам дари бача ме ита фарбе хушрӯ шидая. Э занак, бачат фарбе нашидай, сурата чапана қабидаи. Чихе? Роз биқа фарбе бачата мебинӣ. Э вое, ита хароб шидая. Хай бача мардак кор мекуна, Россия хонаи очат нест. Занак. Мегу мардак ҷонам қаёдиш кадам ки. Э хай хидма бугу, дилои ҷигарро рехтаи сай барои бача, мара тамошош кунам. Э акай одам хурсандкунак, ӯ карад уха хурсанд монда карда будем, ки қатиқ янгат хеле ханда будем. Акаҷон, ман хурсандию зиқи шуморо кор надоруму, ҳамин Муҳаммадҷон борӯй кард. Ака рост дига ман ҳамин конвертаву қаза надоруму, хай медонам ба фикрам чой намехӯри охи, а? Майли ака. Саломат бошем. Эки майра як бор ба хотири янгат ҳуй мекунам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Э бачаи хоме. О ай Ҳамида, о пул рӯй намекунӣ ки оя занат бутем охи, сурат рӯй мекунӣ, сурат рӯй мекунӣ. Омадам, омадам. Ассалом янгаҷон. Ассалом. Бо сурат овардӣ? Кияй занак? Эҳе, и акай одам хурсандкунак ай ку? И бачаи ма ай Россия бо сурат рӯй кардин? Не, и дафъа пилонка рӯй кард, гуфт ки сурутаро хичон бирора. Э ва ота, ягон ҷо тон дард дорад, тинҷиай? Не, ягон ҷо дард надорад бача, ман 100%-ум. О 100% ки боша, о барои чи ҳама доруҳоро тор ба тор хӯрдесте? Э бачаҷоне, охи и доруҳоро пага срокшон мегузаранд, мегӯм бо яке ҳайф нашаванд.